UAPTG Records Sean MC دخترکو بدیجی داشتیدنش رو چیشان میمونه یک چند قصد صورت با فقط باید روزی توی یک چند روزی کیف خوب خرسندی یک چند وقتی اول دا کابالеро بسیار неки бачи бади туй данал хонадоро зиндагии сознесостини киртай дихтачени забонуш дарознес фикри зиндагӣ надоран бисёриш конкретни туй фата салон макияж барои селфи хиштомануда модарнес шубаном шуай катаги шеруи миллион барои ки хишруай зиндагии кӯтоҳмуда ҷудоӣ бад развода як фарзанд дадаст ёда шикам тамому озодай хонаи модар меоя тамому сарҳуя ё чаба обрӯай хонад рафтам ту диди туйма тамом дига корум нагима зиндагии хидмай тоқат намекади да ҷои ма мебиди хитам якчанд вақати модар бад квартирая дели бад мӯи сар калта бад формачои модели бад контакти телефон пири якакива ака хонай аввал да официантка дар ягон тараф хона бачи дар кор старекс вақте тай хонат мерс меоя бачи дар кор вақте сум ай бекори мия бачи дар кор да хона то қашишта шабона вақте аюда безе бесум как дора ҷавонанда ё беше балангонда ё манхэттен раялда вақте баро як номри телефон бесум эта калянда бачи дар кор дигона ки мегуфта громолдоз вақте дигонай намега ки укладка мезе басоз уже маникюр уже прическа форматюга уже сатвоез монанди занаки бешуда уже каждый шаг да чанамуд мошин места пешеш уже дар корш нес ёрдами хонавода хешеш удак хонай момашта и хонай дигонашта бо як рӯзи дига шамшид саршид вақти гаштан ба тесте залишидан мегира номери дасти бад контакто аҳмади лексус бежани такси зихтарак роҳат кадестай ба ҳаёти тоқаги шаршам хоҳай қатъият пацани мехостагиш ҳам кайфи хиша меёва ҳам да ход неки то охира ҳамихе биравӣ ту наход то охира ту давом бити кайфота наход худова надидеста боша рафторота ту рӯз ба рӯз шукуфтасти як гилдам хушрӯтари барои ту ҳар шаб ҷанга рехтагие муштарӣ худ ба худ фахр кардам мегӯй шуд нарасид ба қадрат ина пира ёдаме ки тило реза ба қадрат моҳо гузашта солоту ойлам маму хушрӯӣ ойлам харидорат бисёрай хушрӯӣ бешӯӣ неки рӯз ба рӯз на гӯши дар хиловоза мераса рӯз ба рӯз уже пацано ай ту метарсад ту ҳайрон мешави ҳолат мешавад нафорам о ту ойлам хушрӯчаи ойлам ба ҳаму формат неки чиба ай ту дурӣ мехоҳам пацано там хурда да сарат ғамат мета ҳамин савол бовар ки пушаймон мешай ай ҷудоӣ ву развод агар дар ҳамин саволот биёвӣ ҷавоб мехоҳӣ серьёзна ман битием ҷавоб тақати ки гузарондаӣ медони шабота байни пацанода овозае ки ту титу пити байни пацанода овозае ки ту спиди UAPTG Records Sean MC دخترکو بدیجی داشتیدنش رو چیشان میمونه یک چند قصد صورت